чӣ тавре ки қаблан иттилоъ дода будем, футболбози тоҷик Эҳсони Панҷшанбе аз дастаи Истиқлоли Душанбе ба дастаи Навбаҳори Узбекистон гузариш кард. Айни замон Эҳсон дар шаҳри Тошканд қарор дорад. Баъд аз муоинаи тиббӣ ӯ ба Намангон меравад. роҳбарияти даста дар саҳифаи расмии худ барои ин гузариш изҳори хушнудӣ намуда чунин шаҳр додааст: ба Намангон футболбози тоҷик меояд. Эҳсон хеле футболбози чолок аст. Ба саф як легионери дигар зам шуд. Хушомадӣ ба Навбаҳор, Эҳсон. интизор меравад ки шумораи зиёди мухлисон нимҳимоятгари тоҷикро дар Намангон пешвоз хоҳанд гирифт. ёдовар мешавем ки муҳлати шартномаи Эҳсони Панҷшанбе бо дастаи нав то охири соли 2022 эътибор дорад. ҳамлагари тими миллии футболи Тоҷикистон ва бошгоҳи Истиқлоли Душанбе Шеридин Бобоев имкон дорад ки корномаи варзишии худро берун аз марзи кишвар идома диҳад. ба ин футболбози ҷавони мамлакат клуби футболи Рио Авеи Португалия таваҷҷӯҳ зоҳир намудааст. қарордоди ҳамкории Шеридин Бобоев бо дастаи футболи Истиқлол то охири соли 2020 эътибор дорад. тавре гуфта мешавад, ҷонибҳо дар мавриди гузариши ҳамлагар феълан ба мувофиқа нарасидаанд, аммо клуби португалӣ умед дорад ки қабл аз оғози чемпионати кишвараш ин футболбози тоҷикро ба ҳайати хеш ҷалб месозад. Ba markaz jarima gol. Şeridin zarba va gol.